давоми 27 рӯзи моҳи январи соли ҷорӣ 40 нафар сокинон аз захми дандони ҳайвонот осеб диданд, ки аз ин шумора 27 нафар бо газидани саг, 10 нафар бо газидани гурба ва 3 нафари дигар бо осеби захми дандони муш ба қайд гирифта шудааст. Дар ин бора мудири шӯъбаи эпидемиологияи маркази назорати давлатию санитарияи эпидемиологияи шаҳри Хуҷанд Гулнора Умарова ба мо иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки аз шумораи умумии 27 нафар осебдидагон аз захми дандони саг 20 адад бо газидани сагҳои маълум ва 7 адади дигар сагҳои номаълум ё худ дайду ба қайд гирифта шуданд. Сокинони аз захми дандони ҳайвонот осебдида асосан истиқоматкунандагони маҳаллаи Чашма, микроноҳияи 18 кӯчаи Сирдарё ва маҳаллаҳои 34-у 32-юми шаҳри Хуҷанд мебошанд. Сагҳои маълум ҳайвонҳое ки дар хонаҳои шаҳрвандон нигоҳ дошта мешавад. Сагҳои маълум газидааст. 4 то гурбаи маълум ки ин ҳам ба шаҳрвандон тааллуқ дорад, маълум ҳисоб мешавад. Инчунин 2 то каламуш газидааст, 2 то каламуши номаълум ва дигар осеббинии ҳайвонҳо мешавад аз гурба, муш, харгӯш, рӯбо, санҷобат, худи гӯсфанд, асп ба қайд гирифта шудааст 40 адад. бино ба иттилои масъулини маркази назорати давлатию санитарияи эпидемиологияи шаҳри Хуҷанд давоми чанд соли охир ҳолатҳои осеб дидани сокинон аз захми дандони ҳайвонот бохусус сагу гурба дар шаҳр зиёд шудааст. Соли гузаштаи 2021 дар умум 522 нафар сокинони аз захми дандони ҳайвонот осеб дида ба қайд гирифта шуданд, ки ин нишон дод дар муқоиса ба соли 2020 110 нафар зиёд мебошад. Аз шумораи умумии 522 нафар сокинони аз захми дандони ҳайвонот осеб дида 254 нафар маҳз бо газидани саг ба қайд гирифта шуданд, ки аз ин 153 адад саги маълум ва 101 адад саги номаълум мебошад. ҳамчунин ҳолатҳои осеб дидани сокинон аз захми дандони гурба 242 нафар, муш 6 нафар, харгӯш 6 нафар, рӯбоҳ 2 нафар, муш 5 нафар, гов 1 нафар, юрмон 1 нафар, маймун 2 нафар, хорпушт, асп ва гӯсфанд 1 нафарӣ дар як соли охир ба қайд гирифта шудааст. бино ба иттилои масъулини маркази назорати давлатию санитарияи эпидемиологияи шаҳри Хуҷанд, ҳарчанд ҳолатҳои осеб дидани сокинон аз захми дандони сагу гурба таи 2-3 соли охир зиёд шуда бошад ҳам хушбахтона байни сокинон бемориҳоре ба қайд гирифта нашудааст. дар асоси ин ба қайдгирии бемориҳо аз тарафи мо маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологияи шаҳри Хуҷанд ба корхонаи воҳиди давлатии санитарии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд ба роҳбари ин корхона, инчунин ба раиси шаҳри Хуҷанд, ба директори маркази назорати давлатии санитарияи эпидемиологияи шаҳри Хуҷанд маълумотҳо ирсол карда шудааст. Инчунин ман гуфта метавонам, ки пешниҳоди санитарӣ ҳама сола ба корхонаи воҳиди давлати коммуналии хизматрасон нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд дода мешавад, ки ин пешниҳодҳои мо аз як чанд пунктҳо иборат мебошад, яъне ки қиркунии сагҳо ва гурбаҳои бесоҳиб дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд аз тарафи ин корхона бисёртар пушзор карда шавад. оид ба ҳар як ҳолати қиркунии ҳайвонҳои бесоҳиб маълумотнома метавонанд бо сураташ ба навор гирифта замима карда ба маркази мо ирсол намоянд. Нобудсозии сагу гурбаҳои осебрасонда бо мувофиқа бо идораи бойторӣ бояд амалӣ карда шавад аз тарафи корхонаи воҳиди давлати коммуналии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд. Инчунин гурӯҳи қиркунии ҳайвонҳои бемаҳсул бо ҷиҳозотҳои зарурӣ таъмин карда шавад. оиди қиршудаи ҳар як сар ҳайвони бемаҳсул ҳуҷҷати тасдиқкунандии бойтор пешниҳод карда шавад. ин намудҳои пешниҳодҳои санитарӣ ки аз тарафи маркази мо ба корхонаи давлати коммуналии санитарии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд пешниҳод карда мешавад ҳар сола. масъулини корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд иттилоъ доданд, ки давоми 27 рӯзи моҳи январи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳр 140 адад сагҳои дайду ё худ бесоҳиб маҳв карда шуданд. танҳо давоми 2 рӯзи истироҳатии шанбе ва якшанбеи санаи 22 ва 23 январ бошад, беш аз 40 адад сагҳои дайду безарар карда шуданд. масъулин гуфтанд, ки гаштугузори сагҳои дайду бештар дар фасли сармо зиёд мешавад, зеро дар ҳавои сард аксари сагҳо бинобар
баробар гуруснагӣ ба мавзеъҳои серодам мефароянд. Масъулини корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд дар як ҳафта то 3 маротиба дар ҳудуди шаҳр корҳои безараргардонӣ мегузаронанд, ки ин дар асоси дархосту шикояти сокинон ба роҳ монда мешавад. ҳоло бисёр рӯзо дарозтар ки ҳар соати 4 буроем ки алка рӯза бисёртар кор кардан мумкин ҳама хоб алка ҳозир мана соати 7 буроидам торик ягон кор карда намешавад алка 7:30 мардум мебурон ягон хел кор карда намешавад метарсанд мардум барои ҳамин қиинтар шуда ёз мушкилтар шуда кор кардан асосан микроноҳи саюм 8 12 бисёртар аз сабиам ки аз кӯҳ мефуроянд шабона кӯҳ меаранд рӯзона ҳамашон бояд мефурон бо шаҳрба برای ما همون طرف بسیارتر میشه از حدود 34 و چشمه و بسیارتر این سگا. бино ба иттилои масъулини корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд давоми як соли охир дар ҳудуди шаҳр беш аз 3000 сагҳои дайду ва бесоҳиб маҳв карда шуданд, ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузаштаи 2020 1000 адад зиёд мебошад. корҳои безараргардонӣ дар асоси дархости сокинон ба роҳ монда мешавад. масъулин гуфтанд ки ҳоло гаштугузори сагҳои дайду бештар дар микроноҳияҳои 3, 8 ва 12 шаҳри Хуҷанд зиёд ба назар мерасад. бинобар ин кормандони корхонаи воҳиди давлатии хизматрасонии нақлиёти санитарӣ дар ин мавзеъҳо корбариро пурзӯр мекунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.